Ҳамин шаҳрчаи бехатар фақат расм мошини ту. Ака, ӯ камераро кам иззат ҳурмат мекунам. Ягон бор мо камера пиёда мегзарам, талхам мекафа ки нақапам. Як рӯз пешеход харида гаштам, сари туфли ма сурат гирифта, гуфт ки хата ҷиқида. Гуфтам, туфли ма яка перепутать карди, ака. Туфли баланд, ранги баллон тофтаз, мега ки гуфтам, акаи, туфли ба гардан нагирифтам. Гуфтам, ака, ба гардан. Майла, туфли ту, расми мошинат ҳаст. Ӯ шофёрш, ӯ тағам буд дар сари чамбараки рул. Тағат? Тағам буд. Ту дар куҷо будӣ? Ман мусофир будам, пассажир. Хаба, ҳечи нагуфтӣ ҳама? Охир гуфтам, мега, пул меспорам, мега. Серсум як тағой. Э, тағам як ҷо серсум. Тағош серсум да, пули ҷарима ҳамаша меспорад. Э, виҷдони истоним, тағам суми надора ки нон бихарад. Дар хона нона ксерокопия мекунад, мехӯрад, ака. Ӯ надора нон.